Ассалому алайкум. Таоми имрӯзаи мо бедона дар тафтон. Дар ин ҷо ман 6 дона бедона дорам. Онҳоро нағз шустам, хушк кардам. Ва дар ин лаличаам ман сирпиёзро майда кардам. Зарчӯба дорам. Ҳамаш ба миқдори 1 қошуқчагӣ, қошуқчаи чойӣ, каме намак ним қошуқча, мурч ва қаламфури сурхи ширин ё ба таври рӯзҳо мегӯянд паприкаи сурх. Дар ин ҷо ман соуси соя дорам. Ман каме бисёртар гирифтам, шумо камтар гиред. Соевый соусро дар чинича рехта, ҳамин мурчу паприкаву зарчӯбаву сирпиёзамонро андохта омехта мекунем. Нағзакак омехта мекунем, то намакамон об шавад ва соуси соя бо ҳамаи ҳамин зарчӯбаву паприка ҳама нағзакак омехта шавад. Акнун ин маҳлули тайёрамонро ба болои бедонаҳоямон мерезем. Бо дастонамон онро нағз соиш дода омехта мекунем, то ҳамаи бедонаҳоямон олудаи ҳамин маҳлуламон шавад, маҳлули маринадамон. Ман нағзакак онҳоро омехта мекунам. Тавонед ба даруни бедонаҳо бо қошуқ андозед ин маҳлуламонро. Акнун болои онро пӯшонда ба яхдон мегузорем ба муддати ним соат. Агар шумо саросима бошед ба муддати ним соат, агар ба ҳазур бошед, ба фирсат бошед, метавонед ҳатто аз шаб тайёр карда онро гузоред, маринадро. Мана баъд аз ним соат ман баровардам аз яхдон ва дар ин ҷо 100 грамм равғани маска дорам. Онро ба анамихел қисмҳо реза кардам ва ба даруни ҳар як бедона як қисми амон маскаро андохта, бедонаҳоро ба даруни ин салафани махсуси озуқаворист ки бо забони русӣ онро рукаф мегӯянд, ба даруни рукаф меандозам бедонаҳоямро ҳамашро. Ба ҳар як таш ба дарунаш мумкин 10 грамми бошад, ҳамон ҳар як лафкаи маска. боқимондаи маринадро аз болои бедонаҳоям мерезам ва каме равғани маскаам зиёдӣ карда буд, онро об карда аз болои бедонаҳо онро низ хушк кардам. Халтаро дар чанд ҷояш сурохи майда мекунам ва тафтонамро ки пешакӣ ба 180 дараҷа селсия гарм карда будам ба муддати 40-45 дақиқа мегузорам. баъд аз 40-45 дақиқа мебарорем аз тафтон. бо иштиҳоитон ташаккури зиёд.